ҳамин бегони бояд омада раса. бале бале интизорум. биё умед чо кади ӯ масъалаи корира? бале раис, бо номзодам омадааст. ҳамаи ҳуҷҷатош тайёрае. фақат ариза менависа тамом. беҳтарин. кани номзадат бугу дуроя. ҳозир як лаҳза раис. биё азизам. салом. умеда бин ҳамиҷара ман иҷора гирифтам. якам тараки дига сармоягузорӣ мекунам. коромон хуб мешавад. кам тарак тоқат кӯ. чӣ хуб мешавад? кай хуб мешавад? ин суханҳоест ки такрор аст, мефаҳмӣ? ту ҳеҷ кори барои ман карда наметавонӣ. ту соҳиби ҳеҷ чиз шуда наметавонӣ. медонӣ шамшод, як нафари дигарро дар зиндагиам пайдо кардам. бароям ҳама корро мекунад. аз ҳамин ҷо робитаи ман тамом. дигар ба ман занг назан. раис. бахшиш умед камтар фикрам гузашта дорад. раис, муаррифӣ мекунам. арӯзшавандаам умеда раиси ман шамшод. чӣ гуна ки ба ту дар борааш ҳар рӯз мегуфтам. беҳтарин инсон аст. гузарешӣ. раис, ҳамеша фикр мекардам ки шумо ба танҳоӣ чӣ гуна ба ин мартабаҳо расидед. умедҷон, як рӯз ба як нафар гуфтам ҳамаи дороиамро сармоягузорӣ карда муваффақ мешавам. аммо ба ҳолам хандида пастам зад. раис, боз духтар набошад? бале, духтар буд. агар он вақт чунин рафтор намекард, ба ин мартабаҳо намерасидам. баъд раис ҳозир хабар дорем ки ҳамон духтар дар куҷост? намедонам. дар куҷое бошад, дуо мекунам муваффақ бошад, аммо пушаймон нашавад. метавонед равед, аз худи ҳозир кор оғоз кунед. хушомадед ба ширкати ман.